Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты Union Pay в Китае. Дурустми, наз? Раҳмат, худо дурустми. Наз, раҳмат. Муборак шавад, шавҳаратон. Раҳмат, хурсанд шудем. Гӯш кун, чува хони туя мебелош хушрӯ, хушрӯ, качественный, мана телевизори нав, стиральный нав. Ҳамто ӯйкада бини, шавҳари манам Россия кор мекунад, шавҳари туям Россия кор мекунад. Ман гирон наметавонам. Чунки тукун шавҳари ман через Амонат Карго мефисонанд ҳама чиза, ҳамин чизои бу качественный ша мегирану ҳамин ҷива мефисонад, то диги дара мебиёрад. Вай сони ҳамаша мегираму тах мекунам. Хезу. Хезу. То таги дара. Вай Нигора Конибодомро шавҳар кадаги буд ку, шавҳари ваям мефисондаст, то диги дераша мебудаст. Конибодом? Конибодом, ҳами хена. Гонда зӯрами, шавҳари ту молодец. Шавҳар гуфтим, эсам омад, я бо занг зинам. Набе як сутка эс телефоншон куштагӣ, сера шуд, омдагишон ба рыбалка ва бурафтагӣ. Ва ё ҳамин дили ман гуфтост, ки кима ёфтагӣ, гуфтост, ва девушка ёфтагӣ, ким ки гап мезанад. Не, хе нагӯ, дугона, чӯ. Не, ту мане успокаивать накун, ёфтагӣ вай. Сразу хе ниятои бад накун. Мумкин вай дарёва ғарқ шудагӣ, можно вай мошин задагӣ насмерть. Я сразу фикрҳои бад бад мекунӣ, гӯ. Ҳа, лекин наша ӯй накидям, хайратам туи сали дилам тах шуд. Гир. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».